Алейкум бародаро, ҳама каса хуб ҳастен, тенҷ ҳастен, саломатиятон хубанд. Бародаро, як хабари хуш барои ҳамаи шумо мардуми тоҷик, кадоме ки дар Тоҷикистон як категория Е дора, ана шанс барои шумо. Бе ташвиш. Хезем бирем. Як бор дигар бародарони азиз, сухана то охира нарасондем. Дӯстони азиз, навора то охира тамошо кунед. Касе ки категория Е дора, информатсияра мемонам. Категория Е касе ки дора метавонад то Екатеринбурга биёя бе ташвиш. Биёя ба ёрдамчи фура ё ки фура ҳай мекунад. Так что категория Е дошта бошад, кам-кам ҳайкаб туна. Ана бародаро, иншоалло ки бо хабарҳои хуш аз пеш аст. Ҷон, якта пассажир ай душанбе ай Ленинобуд рӯзи пайшанбе фура ай тарафи Ленинобуд раҳкӣ мешавад. насиб бошад тарафи Северодвинск да омаданаш дака уси шахидат фаҳм Челябинск тумен ҳама гуҷое ки набошад перм биёя бориш мекине мебиёя ҷа свориш мекине мерава фура да категория Е да рӯзи пайшанбе уси насиб карда бошад раҳкӣ мекине ба амри худо. Азиз, занг бизанед, қатъиян бародар худашро маслиҳат кунед. Ҳар одам занг назанад. Касе ки дора, худаш боварӣ дора, кадоми категория дора, ҳамун занг занад. Ака ма права бигирам, ака ма категория бигирам, баъд мара мебарӣ, хеле не. Ҳозир дани время тайёрай. Касе ки ҳаст, марҳамат дора, тайёрай, алоқа кунад. Хеле ҳар кадоми шумо илтимос занг назанед. Бетсе қатъи меша, мо фура мемонем. Бетсе қад меша ака хелиш меша, ака хелиш намешава. Илтимос бародаро, мо ҳамчун дӯстона шуморо гуфтестем.